салом ва эҳтироми бепоён ба бинандагони гиромӣ ва азизу мухлисони футбол. Хуш омадед ба барномаи хоси мо бахшида ба ҷоми ҷаҳон оид ба футбол 2026. албатта барномаи мо ҷоми ҷаҳон 2026 марҳабо аст ва тавре гуфтам марҳабо ба ин барнома. инак аз 11 июн то 19 июни соли 2026 дар се кишвари дунё амрико, канада ва мексика бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 гузаронида мешаванд. дар ин барнома мо муҳимтарин ҷанбаҳои бузургтарин мусобиқаи футболи ҷаҳонро баррасӣ мекунем. ҷоми ҷаҳон ин танҳо футбол нест. ин эҳсос, ифтихор, рақобат ва орзуи миллионҳо инсонҳост. ҳар 4 сол футбол ҷаҳонро муттаҳид мекунад ва ҳамакнун соли 2026 ҷаҳон боз дар интизори иди ҳақиқист. дар ҳама чемпионатҳои ҷаҳон ибораи бори аввал дар таърих истифода мешавад. ин дафъа низ истисно нест. бори аввал дар таърих бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар се давлат амрико, канада ва мексика гузаронида мешаванд. бори аввал дар таърих дар ҷоми ҷаҳон 48 дастаҳои мунтахаб ширкат меварзанд ва аз 48 тимҳои миллӣ то ҳанӯз 6 дастаи дигар имкон дорад ки роҳхати бозиҳои ниҳоиро моҳи марти соли равон ба даст орад. дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон аз осиё мустақиман 8 даста роҳхат гирифт ва боз ироқ имкон дорад ба ин қатор моҳи март ҳамроҳ шавад. аз аврупо 12 даста ҳаққи ширкатро пайдо кард ва аз 16 дастаи боқимонда боз 4 тими дигар баъди бозиҳои плей-офф ба ҷоми ҷаҳон меравад. аз африқо 9 даста роҳхат ба даст овард. боз як тими дигар имкон дорад ба ҷоми ҷаҳон равад. аз амрикои ҷанубӣ ва марказӣ 3 дастаи мизбон бо 3 дастаи дигар дар бозиҳои ниҳоӣ иштирок мекунанд ва боз 3 дастаи дигар дар бозиҳои плей-офф моҳи март ҳамроҳ хоҳад шуд. аз амрикои ҷанубӣ 6 даста иштирокдори бозиҳои ниҳоӣ аст ва боз як тими дигар имконияти ба бозиҳои ниҳоӣ баромаданро дорад. уқёнусро як даста дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон муаррифӣ мекунад ва боз як имкони дигар ҳаст ки дастаи дуюмаш ба ин гурӯҳ ҳамроҳ шавад. хулоса дастаҳои боқимондаро интизор мешавем. федератсияи футболи ҷаҳонӣ баъди зиёд кардани шумораи дастаҳо дар бозиҳои ниҳоӣ хост дар 16 гурӯҳ бо ширкати 3 даста бозиҳоро барпо кунад. аммо ба хулоса омад ки ба ҳамон услуби кӯҳна беҳтар аст ва баргашт ба 12 гурӯҳи 4дастагӣ. аз А то ба Л. қуръакашии бозиҳо 5 декабри соли гузашта дар маркази Кеннеди дар Вашингтон бо ширкати президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп сурат гирифт. дар қуръакашӣ ба ғайр аз он ки президенти амрико ҳузур дошт, намояндагони дастаҳои иштироккунанда низ ба ин ҷо омаданд то ҳарифони дастаи дар ихтиёрашон бударо бишиносанд. ин чорабинӣ ҳамеша таваҷҷӯҳи бештари мухлисони футболро ба худ ҷалб мекунад, зеро маҳз аз ҳамин лаҳза воридшавии воқеӣ ба фазои мусобиқаи асосии сайёра оғоз меёбад. вақте мебинӣ ки дастаҳои миллӣ ба гурӯҳҳои чоргона тақсим мешаванд, воқеан эҳсос мекунӣ ки ҳодисаи аз ҳама ҳаяҷоновар хеле наздик аст. қуръакашӣ маълумотеро медиҳад ки дар тӯли ним соли оянда пайваста мавриди баҳсу баррасӣ қарор мегирад. эҳтимолҳо, интригаҳо ва рақобатҳо, аслан ҳатто аз ҷиҳати назариявӣ ҳам барои ноумедиҳои ҷиддӣ заминаи кам вуҷуд дорад. охир қариб ҳамаи иштирокчиён маълуманд, низомнома ба худи тартиби қуръакашӣ нав нест. таркиби ҳамаи гурӯҳҳои чемпионати ҷаҳони 2026 оид ба футбол муайян шуданд. намоиши дурахшону тӯлонӣ. эҳсос шуд ки он бо услуби амрикоӣ гузашт. мусиқӣ зиёд буд ва суханони зебо фаровон садо доданд. бо вуҷуди ин пас аз анҷоми маросим эҳсоси қаноатманд набудан ба миён омад. пеш аз ҳама худи ташкилии чорабинӣ каме ғайриоддӣ менамуд. аз оғози барнома то эълони гурӯҳҳои ниҳоӣ беш аз 2 соат гузашт. барои муқоиса ҷоми ҷаҳонии гузашта дар қатар қуръакашӣ камтар аз 1.5 соат давом карда буд. бале, қуръакашӣ тӯл кашид. суҳбатҳо, сурудҳо ва наворҳои видеоӣ ки баъзан ҷолиб набуданд, вақтро зиёд гирифтанд. вақте ба рӯйхати дастаҳо дар маҷмӯъ менигарӣ, нигарониҳои бузург ба назар намерасанд.
нигоҳ фавран ба дастҳои бузург меафтад. аутсайдерҳо дебютантҳо ҳам ҳастанд. гондурас, тринидад ва тобаго, кореяи шимолӣ, того ва дигарон дар чемпионати қабли ҳамин гуна дастаҳои нав ба ҷоми ҷаҳон меомаданд, аммо шуморашон хеле камтар буд. қуръакашӣ нишон дод, ки бо сабаби васеъ шудани мусобиқа бисёр гурӯҳҳо дар маҷмӯъ заиф ба назар мерасанд. дар чемпионати ҷаҳонии қатар ҳамагӣ ду дастае омаданд, ки поинтар аз раддаи 50-уми раддабандии ҷаҳонӣ қарор доштанд. яке аз онҳо мизбони мусобиқа буд. медонед ҳоло чандтоянд? 10 то ва боз аз 2 то 6 дастаи дигар метавонанд тавассути бозиҳои плей-офф илова шаванд. ҳамин тавр ҷойҳои иловагие, ки дар натиҷаи ислоҳот пайдо шуданд, пур карда мешаванд. дар ҷараёни қуръакашӣ 48 даста ба 4 сабари 12 дастаӣ тақсим карда шуд. пас аз қуръакашӣ натиҷаҳо чунин шуданд: гурӯҳи А Мексика, ҷумҳурии Корея, Африқои ҷанубӣ ва ғолиби плей-оффи Ди Аврупо, Дания, Македонияи Шимолӣ, ҷумҳурии Чех ё Ирландия. гурӯҳи Б Канада, Швейтсария, Қатар, ғолиби плей-оффи А-и Аврупо, Италия, Ирландияи Шимолӣ, Уэльс, Босния ва Ҳерсеговина. гурӯҳи С Бразилия, Марокко, Шотландия, Гаити ва гурӯҳи Д Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Австралия, Парагвай, ғолиби плей-оффи С-и Аврупо, Словакия, Косово, Туркия, Румыния. гурӯҳи И Олмон, Эквадор, Соҳили Оҷ, Кот-д'Ивуар ва Кюрасао. гурӯҳи Ф Нидерландия, Ҷопон, Тунис, ғолиби плей-оффи Б-и Аврупо, Украина, Шветсия, Полша ва ё Албания. гурӯҳи Ҷ Белгия, Эрон, Миср, Зеландияи Нав. гурӯҳи H Испания, Уругвай, Арабистони Саудӣ, Кабо-Верде. гурӯҳи I Фаронса, Сенегал, Норвегия, ғолиби плей-оффи 2-и байниқитъавӣ, Боливия, Суринам ва ё Ироқ. гурӯҳи J Аргентина, Австрия, Алҷазоир ва Урдун. гурӯҳи К Португалия, Колумбия, Узбекистон ва ғолиби плей-оффи 1-и байниқитъавӣ, Каледонияи Нав, Ямайка, Конгои Демократӣ. гурӯҳи Л Англия, Хорватия, Панама ва Гана. моҳи март ҳамаи дастаҳои иштироккунандаи ҷоми ҷаҳонии соли 2026 дар гурӯҳҳо комил мешаванд. ҳар як ҷоми ҷаҳон талисман, рамз, тӯби расмӣ, суруд, мусиқӣ ва ғайраву ғайраҳоро дорад. оё медонед, ки тӯби бозиҳои ҷоми ҷаҳони соли 2026 чӣ гуна аст ва чӣ ном дорад? пеш аз ҳама тӯбҳое, ки барои бозиҳои ҷоми ҷаҳон пешбинӣ шуда бо истифода аз технологияи нав сохта мешаванд, Мастура Мирзоева дар ин бора шарҳ медиҳад. тӯби расмии ҷоми ҷаҳон 2026 Трионда ном дорад. ин ном аз ду қисм иборат буда, Три рамзи се кишвари мизбон: Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада ва Мексика. Онда ба маънои лаҳза, ҷолиб ё ҷараёнро мефаҳмонад, яъне ҷараёни бозӣ ва иттиҳоди мизбонҳо дар як мусобиқаи ҷоми ҷаҳон. тӯб тарҳи махсус, пурранг ва босуръат мебошад. рангҳои сурх, сабз ва кабуд нишондиҳандаи парчамҳои се кишвари мизбонро нишон медиҳад. дар тарҳ нишонаҳои миллӣ низ ҷой дода шудаанд: барги клини барои Канада, бурҷи бузург барои Мексика ва ситораҳо барои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. яке аз ҷузъҳои ҷолибтарини Трионда ин технологияи Connected Ball Technology мебошад. сенсори ҳаракат дар дохили тӯб, ки бо суръати 500 Гц 500 маротиба дар як сония ҳаракати тӯбро ба системаи ВАР ирсол мекунад. ин технология ба доварон кӯмак мекунад, ки ҳангоми ҳолати нобозӣ офсайдҳо ламсҳои тӯб бо даст дар ҳаво қарорҳои дақиқ ва бетаъхир бароранд. бархилофи аксари тӯбҳои анъанавӣ, Трионда танҳо 4 пора, қисм ва ё панел дорад, ки он камтарин шумораи панел дар таърихи тӯбҳои ҷоми ҷаҳон мебошад. ин тарҳ ба баландшавии устуворӣ, ҳаракати ҳамвор дар ҳаво мусоидат мекунад. панелҳо бо ҳам духта шуда миқдори дарсҳоро кам мекунанд, ки ин ба ҳаракати мусбати тӯб ва пешгӯинашавандаи он кӯмак мекунад. рӯи тӯб доғро намегирад ва дақиқияти зарба ва назорат онро дар шароити боронӣ ё намӣ имконпазир мегардонад. дар ин тӯб технологияи сенсорӣ насб шудааст, ки маълумотро дар вақти воқеӣ ба ВАР мефиристад ва тасмимҳои доваронро тезтар ва дақиқтар мекунад. Трионда 2 октябри соли 2025 ба таври расмӣ муаррифӣ шуд ва баъд аз он то ҷоми ҷаҳон дастрас мешавад. ин
мактуб инчунин бо тарҳи зебову чашмгир ва рамзҳои ҷумҳуриҳо ба мухлисон барои харид пешниҳод мешавад. Трионда на танҳо туп, балки як асари санъати технологӣ ва рамзӣ мебошад. Он тарҳе дорад, ки рамзи иттиҳод ва ҳамоҳангии се кишвари мизбон аст. Технологияеро истифода мебарад, ки ба дақиқияти вар ва қарорҳои доварон кӯмак мерасонад ва ба бозигарон таҷрибаи баландтарин дар саҳнаи ҷаҳонӣ медиҳад, ҳам дар зарба, ҳам дар назорат ва устувории парвоз. федератсияи байналмилалии футбол қаблан дар сомонаи расмии худ нишон, яъне логотипи чемпионати ҷаҳони соли 2026-ро ки дар Амрико, Мексика ва Канада баргузор мешавад, муаррифӣ кард. дар логотип ҷоми қаҳрамонии ҷаҳон тасвир ёфтааст. дар пасманзари он нақше ҷой дорад, ки такрори чандин каратаи рақами 26 бо рангҳои гуногун навишта шудааст. ин логотип дар як чорабинии расмӣ дар шаҳри Лос-Анҷелеси иёлоти муттаҳидаи Амрико муаррифӣ шуд. фифа хабар дод, ки дар ояндаи наздик логотипҳои ҳар яке аз 16 шаҳри иёлоти муттаҳидаи Амрико, Канада ва Мексика, ки бозиҳои чемпионати ҷаҳонро мизбонӣ мекунанд, ба ҷомеа пешниҳод хоҳанд шуд. баъди нашри логотипи ҷоми ҷаҳон дар расонаҳо, ҳаводорони футбол онро ба таври гуногун пазируфтанд. дар шаҳрҳо, дар шабакаҳои иҷтимоии фифа мухлисон ин созмонро барои тарихи хеле содаи логотипи ҷоми ҷаҳони 2026 танқид мекунанд. масалан, яке менависад: илтимос, инро ислоҳ кунед. яке аз корбарон: ин танҳо як зиштӣ аст, гуфта мешавад. дар паёми дигар: дар умрам чизе бадтар аз ин надидам, қайд кардааст як мухлиси дигари футбол. мо мегӯем, гап дар логотип нест, гап дар бозиҳо аст, ки чӣ гуна сурат мегиранду то кадом дараҷа ба мо писанд меоянд. оё медонед, ки кадом давлати мизбон чанд бозии ҷоми ҷаҳонро мегузаронад? агар надонед, пас бишнавед. амрико 78 вохӯрӣ ва Мексика бо Канада ҳамагӣ 13 бозиро мизбонӣ мекунанд. пас маълум мегардад, ки дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 104 рақобат гузаронида хоҳад шуд. ин бозиҳоро 11 шаҳрҳои Амрико, 2 шаҳри Канада ва 3 шаҳри Мексика истиқбол мегиранд. дар маҷмӯъ 16 шаҳр. расми кушоиши бозиҳо рӯзи 11 июн дар варзишгоҳи Ацтекаи шаҳри Мехико дар Мексика баргузор мешаванд. дастаҳои мунтахаби Мексика ва Африқои ҷанубӣ ба майдон мебароянд. оё дар бораи ин варзишгоҳи Ацтека маълумот доред? не? пас бишнавед. Эстадио Астека яке аз бузургтарин варзишгоҳҳои футболи ҷаҳон буда, дар пойтахти Мексика шаҳри Мехико ҷойгир аст. ғунҷоиши он 87523 тамошобин мебошад. ин калонтарин варзишгоҳ дар Амрикои Лотинӣ панҷумин аз лиҳози бузургӣ дар ҷаҳон аст, ки махсус барои мусобиқаҳои футбол таҳризӣ шудааст. Астека ҳамчун варзишгоҳест, ки дар баландтарин мавзеъ сохта шудааст ва дар баландии зиёда аз 2200 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. Астека яке аз ду варзишгоҳҳоест, ки ду маротиба бозии ниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба футболро қабул кардааст ва он баробари варзишгоҳи мараканаи Бразилия мебошад. то соли 2014 Астека ягона варзишгоҳе буд, ки мизбонии ду бозии ниҳоии чемпионати ҷаҳони соли 1970 ва 1986-ро гузаронидааст. маҳз дар ҳамин варзишгоҳ дастаи мунтахаби Бразилия таҳти роҳбарии Пеле соли 1970 ва ба даст овардани сеюмин унвони қаҳрамонӣ ҷоми тиллоии олиҳаи Никеро абадан соҳиб шуд. бозии нимниҳоӣ ҳамон мусобиқа миёни Италия ва Олмони ғарбӣ бо натиҷаи 4-3 ба анҷом ёфт. аз ҷониби бархи мутахассисон ин беҳтарин бозии асри 20 номида мешавад. инчунин 22 июни соли 1986 маҳз дар ҳамин ҷо Диего Марадона дар бозии чорякниҳоӣ байни Аргентина ва Англия голи асрро зад ва лаҳзаи маъруфи дасти худоро намоиш дод. Астека инчунин яке аз майдон ва варзишгоҳи асосии бозиҳои тобистонаи Олимпии соли 1968 дар Мехико буд. дар ин варзишгоҳ мунтахаби Мексика аз соли 1966 инҷониб бозиҳои хонагии худро баргузор мекунад. дар айни замон дар ин варзишгоҳ танҳо як даста Америка баромад мекунад. Астека бо хусусиятҳои сохтмонии худ фарқкунанда мебошад. он аз берун баланд ба назар намерасад, зеро майдони бозӣ 9 метр поёнтар аз сатҳи замини кӯча бунёд ёфтааст. ҷиҳати фарқкунандааш боз дар нури офтоб аст, ки майдони бозиро ба таври амудӣ убур мекунад ва барои ҳарду даста шароити баробар фароҳам меорад.
محض بازی افتتاحیه جام جهانی سال 2026 در این ورزشگاه با شرکت منتخب‌های مکزیک و آفریقای جنوبی 11 ایون گذرانیده می‌شود. امسال رکورد تشریف مخلصان به این ورزشگاه دیگر می‌شود یا نه انتظار می‌شویم. حضور تماشابینان تا این دم در این ورزشگاه 7 ایول سال 1968 در بازی دوستانه منتخب‌های مکزیک و برزیل به قید گرفته شده است. 119853 نفر. 20 فوریه سال 1993 در این ورزشگاه 132247 تماشابین با دیدن رقابت خولیو سزار چاوز با گرگ هوگن در رشته باکس جمع آمده بودند. аз навигериҳои ҷоми ҷаҳон сухан мегӯем. оё байкот ё эътирозе дар баргузор шудани бозиҳои ҷоми ҷаҳони соли 2026 вуҷуд дорад? бале, эҳтимолан муноқишаи сиёсӣ миёни роҳбарияти кишварҳои иттиҳоди аврупо ва президенти амрико Доналд Трамп дар бораи ҳамроҳ кардани Гренландияи ба Дания тааллуқ дошта ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сабаб хоҳад гардад. вазири варзиши Фаронса Марина Феррари ба ин савол чунин гуфтааст. албатта ман наметавонам ҳама чизеро ки дар оянда рух медиҳад пешгӯӣ кунам. ман мехоҳам варзиш ва мусобиқаҳоро аз сиёсат ҷудо кунем. аммо ҳамзамон овозаҳоеро низ шунидам ки аз ҷониби бархе аз гурӯҳҳои сиёсӣ дар бораи байкот кардани ҷоми ҷаҳон садо медиҳанд. чемпионати ҷаҳон оид ба футбол барои ҳамаи дӯстдорони варзиш як рӯйдоди ниҳоят муҳим аст, гуфтааст ӯ. дар ин бора расонаи RMC Sport иқтибос меорад. аз тарафи дигар президенти бошгоҳи Сан-Паули ва узви шӯрои иҷроияи Бундеслига ва иттиҳоди футболи Олмон Оке Гётлих масъалаи бойкоти чемпионати ҷаҳони соли 2026-ро барои баррасӣ пешниҳод кардааст. тавре мебинед масъалабардорӣ дар мавриди бойкоти бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон миёни дастаҳои аврупоӣ зуҳур кардааст ва натиҷаи охири онро интизор мешавем. бозиҳои ҷоми ҷаҳон ҳамеша соҳиби гимн ва суруди худ ҳастанд. федератсияи байналмилалии футбол то ҳол гимн ва суруди расмии чемпионати ҷаҳони 2026-ро муаррифӣ накардааст. одатан фифа суруди асосии ҷоми ҷаҳонро чанд моҳ пеш аз оғози мусобиқа пешниҳод мекунад. эҳтимол меравад ки барои ҷоми ҷаҳони соли 2026 на як балки якчанд суруди расмӣ истифода шавад. мо ҳам чандин сурудҳоро пайдо кардем ва пешниҳоди шумо мегардонем. The world is watching the light shine bright. One trophy, one chance, one endless fight. Heroes will rise, legends will fall. Who will stand when we've seen it all? In the land of Samba, the dream's alive. Neymar's ready, can he thrive? Vinicius, Rodrigo dancing free. Will Brazil bring back the legacy? Mbappe runs like a storm unleashed. A golden crown is within his reach. France remembers the past is near. Will he be the king this year? The world is watching, history's changing. One shot, one game, the throne is waiting. Heroes are written, legends will rise. Who will stand under the golden skies? One last dance, the final stage. Cristiano fights to turn the page. A kingdom built, the legend stands. Can he leave the game with gold in his hands? Lamine rises, the prodigy calls. From Euros to World Cups, he conquers all. Spain's young god, the chosen one. Will he shine brighter than the sun? The world is watching, history's changing. One shot, one game, the throne is waiting. Heroes are written, legends will rise. Who will stand under the golden skies? Messi's dream, he lived it once, but can he carry the weight at once? One more run,
history's changing. One shot, one game, the throne is waiting. Heroes are written, legends will rise. Who will stand under the golden skies? One dream, one game, one endless fight. The world will never forget this night. دوستان گرامی، این نخستین برنامه جام جهان 2026 مرحبا بود که با جمع همکارانم برای شما پیشنهاد کردیم. من بعد هر هفته در این روز و این وقت و ساعت برنامه نوبتی ما پیشکش شما میگردد. البته برای باز هم بهتر شدن محتوای برنامه فکر و پیشنهاد شما ضرور است و در همکاری میتوانیم این برنامه رو باز هم جالب و شوق‌آور گردانیم. هر تا بازدید تا برنامه نوبتی جام جهان 2026 مرحبا. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Naya Tox шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Naya Tox дарди шуморо давост.